ана бо камоли майл ва эҳтироми зиёд якуни минут вақти дигарро мегирам иншоаллоҳ. Не ки савол шахсӣ, мақсад ҳамин ки ман шуморо бо 4 мисраи шеър васф карда гӯям. иҷозат аст хонда гузарам? वो तारीफ नबाशे, अगर तनकीद бошад майлаш. хуб майли, баҳо метиҳем даба. хуб яъне ки мисраҳо барои домулои азизи мо Суҳроби Одилиён. бародари азизмон, Суҳроби Одилиён, ҳар куҷое ки бошӣ, Аллоҳ буд нигаҳбон. аз Қуръон ту мегӯӣ, аз суннат ту меҷӯӣ, мардуми охирзамон намефаҳманд чу инсон. ба илмат содиқ бимон, ҳаргиз нашав пушаймон. ҳамчун бародар гӯям, натарс аз давру замон. азону қомат гуфтанд, мондааст такбири эмом. дунёи мо ду рӯз аст, Аллоҳ барад бо имон. дуо дорам ба Раҳмон, шави олими калон. аз илмат баҳра барем, мо бачаҳои нодон. эй акаи меҳрубон, сухангӯи расулмон. дар роҳи дини ислом, боши шери паҳлавон. аз ҳадисе ки гуфтанд, санг начош бар рӯямон. холисан лиллаҳ гуфтем, меҳри худ бар рӯятон. ассалому алайкум, сухан расид ба итмом. ташаккури бепоён барои диққататон. зиндаю саломат бошед бародари азиз. алҳамдулиллоҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу.